ҷоизаи Кумитаи дар самти тиббӣ Муродова Шабнам, духтури ҷарроҳ, аспиранти рӯзонаи солонаи сеюми кафедраи ҷарроҳии рақами 1. Шабнам Муродова ҷарроҳи 29 солаи тоҷик барои анҷоми бо муваффақи даҳҳо амалиёти ҷарроҳӣ ҷоизаи махсуси Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзишро соҳиб шуд. Ӯ то имрӯз чандин пажӯҳишҳоро дар бахши тарз ва усули беҳтар кардани ҷарроҳӣ анҷом дода, ҳадаф дорад роҳҳои осони ҷарроҳӣ ва кӯмак ба беморонро омӯзад. ихтироъ ин чуноне ки бо тарзи русӣ меган классификатсия или таснифи беморӣ ва тарзи ба анҷом расонидани амалиёти ҷарроҳӣ. дар баробари ин ҷарроҳи ҷавон, Кумитаи ҷавонон ва варзиш дар як маросими хос исми даҳҳо ҷавони эҷодкору варзишгар ва фаъоли ҷомеаро эълон ва қадрдонӣ кард. Аҳтам Абдуллозода, раиси Кумитаи ҷавонон ва варзиш гуфт, ҳайати ҳакамон ин ҷавононро аз рӯи дастовардҳои илмиву эҷодӣ ва варзишӣ сазовори ҷоизаҳо донистанд. миёни онҳо варзишгарон, олимону ихтироъкорони ҷавон, кормандони ҷавони вазорати идораҳо, ғолибони олимпиадаҳои ҷаҳонӣ аз рӯи фанҳои дақиқ ва ҷавонони фаъоли кишвар ҳузур доштанд. Суҳроб Авлиёқулов, донишҷӯи соли сеюми донишгоҳи давлатии Данғара, ҳамчун беҳтарин донишҷӯи сол эълон шуд. Ӯ миёни садҳо ҳазор донишҷӯ аз 40 муассисаи олии Тоҷикистон ин унвонро ба даст овард. Шартҳои аввал ин навиштани иншо, дуввумин шарт презентатсия бо намудҳои нав, саввумин бошад саволу ҷавоб дар доираи сиёсати давлатии ҷавонон ва чорумин бошад ин донистани забонҳои хориҷӣ.